салом алейкум ба ҳама тамошобинони барномаи мо. Инак оғоз мекунем барномаи навбатира ҷавоб ба ҳамун саволои додагии шумо. Сар мекунем якум савол. Якум савола як кас додай и ба хиёлам мухлиси Ралик бидай. Ки номаш Ралик нависагиай. Савол чунинай. Салом ака, ма ба шумо савол дорам. Ма дар Россия таҳсил мекунам ва зиндагӣ дорам. Вақте ки дар хонат ягон одами ношинос медирояд, ту бизаниш ҳалок шавад, тюрмат мекунанд ё ки не? Номи ма Шорух. Инак ҷавоб ба саволи худат Шорухҷон мехелай ки вақте ки ягон кас ба ту ҳамла мекуна, ягон кас ба ту зуроварӣ мекуна ё хонат медироя мезанад, ту барои хита зашишат кардан турам қувваозмоӣ мекунӣ, турам зуроварӣ мекунӣ. Не ки дар ҳамин ҳолате ки тура мезанӣ, яки нохост ӯ ҳалок мегарда. Як ба таври оддӣ бигӯем мембра яки ту мезаниша. И дар вақти задани ту барои хита зашишат кардан вая мезанӣ. Дар ин ҳолат суд экспертиза ҳамаша назар мегзарона, ба қайд мегира. Дар ин ҳолат метавонанд ки сроки ҳамун ҷинояткора камтар кунанд, барое ки ба назар мегиранд. Вақте ки хита зашишат карда тура нохост мезанӣ, дар ин ҳолат ин ҷиҳатҳоро ба назар мегиранд, срока камтар медиҳанд. Не ки ҳатман ҷавобгарӣ дорад, беҷавоб намемона ин ҷиноят. Мегзарем ба саволи диюм. Саволи диюма додай номаш Хиза. Аввало салом алейкум акаи Сорбон. Баъд як савол доштам. Дар ҳозира мактабо муаллимо талабаҳоро ҳақоратҳои безеб мекунанд. Вақте ки талабаҳоро ҳақорат кард, аз очаш ёем ки дигар. Ин шӯхӣ нест, ҳақиқат аст. Мо дар ин ҳолат чӣ кор карда метавонем? Мо дар ин мавзӯъ дар як барномаи пештара гуфта гузашта будем ки вақте ки устод талабаро мезана ё ҳақорат мекуна, ҳақ надора устод. ӯ шогирд метавона ай болои устодаш арзи шикоят куна, устода ба ҷавобгарӣ бикашанд. Не ки агар талабарам чорчӯбаи одамгарӣ бигем биромад, устода таҳқир куна ё ки ҳақорат куна, ноҳурматӣ куна, дар ин ҳолат ҳатман талабарам ҷазои худша мебинад. Мақсад ки ҳаққу ҳуқуқ надоранд дар ин ҷиҳат, на устод, на талаба, ки якдигариша бизананд ё ҳақорат кунанд ё шаъни рафшона мақсад паст кунанд. Мегзарем ба саволи сеюм. Саволи сеюма додай номаш Меҳровар. Ассалому алейкум бародар. Агар маводи мухадир қатӣ биқапанд, несовершеннолетний боша, чанд сол срок мегирад? Агар несовершеннолетнийра ба ин ҷиноят биқапанд, дар несовершеннолетний омадагие ки то 16 солара агар боша. Ай 16 боло то 18рам несовершеннолетний, ай 18 солагӣ мисол совершеннолетний меша. Не ки дар ҳамин ҷиҳат дар ҳамин ҷиноятҳои вазбин омадагие ки то 16 солара аму кӯдака ай 10 сол зиёд срок додан мумкин нест. Яъне ки амира қонун муқаррар карда то 16 солара 10 сол срок мегирад дар ҷиноятҳои вазбин, ки ин ҳами маводи мухадир қатӣ то 10 сола мумкин е срок бигира, яъне тюрмаш мекунанд 10 сол. Мегзарем ба саволи навбатӣ. Саволи навбатӣ додай Додарҷон Сайфов. Алоқаи ҷинсӣ бо ноболиғ чӣ ҷавобгарӣ дорад? Алоқаи ҷинсӣ ба ноболиғ ҷавобгарӣ дорад. Яъне ки статьяш беҳад калон аст. Агар ҳамун духтаре ки мисол бигирем ай 14 сола то 16 сола ай, дар ҳамин синни сол қонун муқаррар кардаги ай 12 сол то 25 сол. Мо дар ин ҳолатҳо ҳаста ки мисол ба роҳи зуроварӣ алоқаи ҷинсӣ бикуна, ай 12 сол то 25 сол ҳаста, бо ҳаста як умра, яъне ки пожизненный тюрмаш мекунанд. ана бо ҳастай ки мақсад бо розигии духтар боша. Агар духтар худаш бихоҳад, духтари ноболиғ ҳамин алоқаи ҷинсиро бихоҳад, дар ин ҳолат бачаро ба ҷавобгарӣ мекашанд, ай муҳлати 7 сол то 12 сол тюрмаш мекунанд. ӯ духтара бо қонун ягон чи муқаррар мекунанд барои ҳамин кора кардагиш, ё падару модарша ҷаримаи калон мекунанд, ё худча ягон корои ислоҳӣ мефармоянд, мақсад ки ҷавобгарӣ дорад. Мегзарем ба саволи навбатӣ. Саволи навбатира як кас навистай, номаш навистагӣ нестай. Салом ака, як савол доштам, ҷавоб медодем. Ма дар хонаи бобои очагим зиндагӣ мекунам. Хона дар номи очамай 20 сол шид. Тағои ма ягон ҳаққу ҳуқуқ дорад дар ҳамин хона ё ки не? Як бори дигар салом додари беному нишон. Вақте ки ҳамин саволта нависти, номта бинавис ҳатман дар ҳаминҷа. Вақте ки хонаи бобоитай, мақсад ҳамчун мерос, бобо дар очаи ту ҳамин хонаро мебахша ё ки ба номаш мекунад. баъдан бобо агар вафот карда боша, агар вафот накарда боша, худованд умри дарозаш битава,
мисол мегирем ягон кас дигара агар ҳаму вафот кардагӣ боша, хона ба духтар мондагӣ боша, дар ин ҳолат вақте ки даъво мекунанд ҳаму тағоид бигем, яъне ки ака ё додари ҳаму зан даъво мекунанд ки ин хонара ба морам як қисмша ҷидо кунанд, дар ин ҳолат метавонанд ба суд муроҷиат кунанд. Суд дар рӯи қонун худаш муайян ба ҳамара яхе баробар тақсим мекунанд. Мақсад агар ду кас бошанд, я бача я духтар бошанд, як қисми ҳавлира ба духтара метия, як қисми ҳавлира ба иша. Мисол суд мебинад ки чанд касанд, чанд фарзанданд. Агар ҳамаи вай ки даъво кунанд, хай бо чораҳош ҳастаи чораҳоша пешбинӣ мекунанд, мегӯянд суд решение мебурад. Мегзарем ба саволи навбатӣ. ин савола ба фикрам ягон футболист дода ё ягон мухлиси футбол дода. Салом ака, масалан вақти ягон разбор агар моро якм зарба разананд ва баъдан мо дар давом масалан ура ба ягон роҳ маҷрӯҳ кунем, моро ба ҷавобгарӣ мекашанд ё не? ин ҳолатҳои ҷанг разбор як нозукӣ дорад ки та агар назани ура ҷангам накунӣ, просто ки ҳамунҷа тамошобин бошӣ, тра савобчаст нигуфта мебаранд, ба ҷавобгарӣ мекашанд. оли ҳайфини задан усбеста. мо дар боло гуфта гузаштем ки агар ту барои хита защищат кардан вая бизанӣ, утра задеста боша маӣ бидкунад, ту барои хита защищат кардан бизанӣ ура, дар ин ҳолат қонун муқаррар мекунад, ҳолати ҷавобгарии ту сабуктар мешавад назар ба вай дида. Дига ягон ҳолат надорад ки мақсад утра бизанад, яке вая бизанӣ, баъд қонун муқаррар кунад ки тура ба ҷавобгарӣ накашанд. ҳамаш ба ҷавобгарӣ кашида мешавад. инак саволҳои имрӯзаи мо ҳамин қабдан. барномаро ба охир мерасонем. марҳамат кунем ба канали мо дар ютуб обуна шавем. номи каналмон чӣ ба вай, бо шумо буд Сорбон Сафаров, ҳуқуқшинос. моро ҳам донишгоҳа тамом кардем. шукронаи худо насиб боша ягон мақомот кор медроем ба наздики ба. хай марҳамат кунен, ягон саволо шид бо ҳамин комментариҳои мо да навистан гирем. мо кӯшиш мекунем ки ҳарчи зудтар ба саволҳои шумо ҷавоб биёбем. медонистагиёмона сразу ҷавоб диҳем, намедонистагиёмона бо омӯзем ҷавобтон диҳем сари вақта. зиндаву сарбаланд бошен. фаромӯш накунед дар канали мо худтона подписатсия кунед. барномаҳои наву ҷолиб айпешанд.